Набошӣ марди майдон, ҷилва дар майдон хатарнок аст, ки бозӣ бо дами мору думи шерон хатарнок аст. Аз абрӯи гиреҳи душмани бадқаҳр боке нест, валекин заҳрханди душмани пинҳон хатарнок аст. Зи дандонхоии ин наврасони хом эмин бош, забони заҳрдори пири бедандон хатарнок аст. Агар мушкилписандӣ, мушкил осон мешавад, аммо машав осонхаёл, эй дил, ки ҳар осон хатарнок аст. Надорад куфри ноогаҳ зарар чун хори гулбаргул, гар огоҳиву лағжӣ дар раҳи имон хатарнок аст. Худоҷӯӣ агар, хушвақт гардӣ аз худоёбӣ, чу шайтонӣ кунӣ, фардояд, эй шайтон хатарнок аст.